дар ҷаҳони беканори мо вазъиятҳои гуногун гоҳ-гоҳ рӯй медиҳад. имрӯз ман ба шумо як коллексияи ҷолиби лаҳзаҳои хандаовар, ки то ҳол тавонистанд сабти камера кунанд, ба шумо нишон диҳам. бовар кунед, як кайфияти хуб ҳангоми тамошои ин видео ба шумо кафолат дода мешавад. салому дуруди бепоён ба шумо бинандагони гиромӣ, хушомадед ба канали Некатов. дар канали мо обуна шуда зангlaро пахш намоед, як лайки дигар ва мо наворро оғоз мекунем. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. дар ҳама гуна коре ки шумо оғоз кардед, хуб мебуд ки ба он хотима диҳед. чунон ки шумо мебинед, навраси футболкаи кабуд дар боло як панҷи устувор аз уҳдаи ин вазифааш хуб баромад. тавре маълум шуд, кори расонанда метавонад хатарнок ва душвор бошад, хусусан агар шумо бояд бастаро ба суроғае ки ҳимоятгари чорпоя яъне саг зиндагӣ мекунад дорад интиқол диҳед. баъзан мо танҳо фаромӯш мекунем ки мо бояд калонсолона рафтор кунем ва ба назар чунин мерасад ки ба расонанда ки як лаҳза тасмим гирифт ки ба ёди кӯдакиаш афтад, маз ҳамин чиз рух дод. дар ин навор мо онро мебинем, аммо масъулияташро ҳамчун одами калон бояд ба гардан бигирад. пеш аз дар сари чамбараки мошин нишастан, шумо бояд ҳамеша камарбанди бехатарии худро бибандед, вагарна шояд шумо низ бо ҳамин сарнавишт дучор хоҳед шуд. ҳайвонҳо пайваста барои зинда мондан мубориза мебаранд, аммо баъзан вақт онҳо ба дигар намояндагони олами ҳайвонот меҳрубонӣ бебаҳо нишон медиҳанд. зоғе ки хорпӯшро бо диққат аз роҳ пеш мебарад ва ин танҳо ҳамин теорие ки мо дар боло қайд кардем тасдиқ мекунад. ду мард мебоист боғро тоза мекарданд, аммо ба ҷои ин тасмим гирифтанд ки худро дубора кӯдак ҳис кунанд. хуб росташро бигӯед ки дар синни ҷавонӣ шумо ҳайботро дӯст намедоштед. онҳоро фаҳмида мешавад. фикрҳои худро дар комментария бинависед ва мо роликро идома медиҳем. эҳтимол ҳама қоидаи 5 сонияро медонед ки ҳангоми тасодуфан ба замин афтодани ғизо дар замин. аммо дар ин видео бо ин духтар ҳама чиз хеле хандаовар ва ҳамзамон нафратовар ба назар мерасад. ин саг воқеан ошуфта шуда буд ки чаро интиқолдиҳанда ин қадар зӯроварона, яъне бо боварӣ вориди қаламрави хонае ки ӯ постбонӣ мекард даромада истодааст. хуб вақте ки мард вуҷуди ин сагро пай бурд, ҳама чиз боз ба ҷойҳои худ баргашт. бо як меҳмони яке аз пабҳои амрикоӣ як ҳолати хеле хандаовар рӯй дод ки бо пешхизмати рӯбарӯ бархӯрд. гузашта аз ин вай ба таври мӯъҷизаовар тавонист ки хӯроки фармоиширо ки ӯ бар муштарӣ мебурд дар дасташ нигоҳ дошт. пас аз чанд соат бо диққат гузоштани бетони тару тоза, ин бадтарин чизест ки метавонад рӯй диҳад. хайр, ҳадди ақал саг вақташро хуб гузаронд. бача ҳангоми тӯфони барфӣ ба тарабхонаи дӯстдоштаи худаш рафт. мутаассифона бахт барои ӯ нахандид, зеро муассиса дар чунин боду ҳаво кор намекард. ӯ метавонист инро тахмин кунад, аммо чаро ки ақлаш нагирифт. ин сода буданро нишон медиҳад ки вазъро назорат кардан метавонед, яъне фикр мекунед ки вазъро назорат кардан метавонед дар ҳолате ки сагатон дар кӯча ягон ҳадафи мувофиқро дид. хай, бачаҳо чун дуруст мефаҳманд мара. видеоро давом медиҳем. баъзан барои хуб кор кардан шумо дар ҷои ором ниёз доред, яъне худатон танҳо будан шарт ва зарур мешавад барое ки ягон чизи эҷодиёт дар саратон ояд. аммо ин маънои онро надорад ки баъзе ҳолатҳои ногувор ба шумо рӯй намедиҳад, чуноне ки дар ин навор мебинед. пеш аз ворид шудан ба хонаи ягон кас ҳатман занги дарро занед ва тавре ки мебинед ҳатто сагҳо дар бораи чунин қоидаи муҳим медонанд ки бояд инро риоя кард. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо мутаассифона ба охир расид. ба шумо писанд омада бошад лайк гузорӣ кунед то видеои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед. хайр.